дӯстони азиз, ман инҷа пирог пухтам. Хай бисёритон тарзи пирог пухтана медонед. Бароям қара тарзи тайёр карданша нишон надодам, чӣ дохтум, чӣ надохтум гуфта. Инҷа уже тайёр шудай. Чӣ ман уже биридамша, гуфтам кани бинам чӣ хел омадай ки нех шурӯ ина шурӯ омадай. Песочни омадай. болош хурусияши омадай, дарунаш молоим хушрӯ. Ма тагишда чи қоғаз мондагием пергардидим бумага. Бароямо камтар гирифтан мада қиинтар шудеста. дӯстони азиз, саҳар бар вақта ҳама хоб ман хестам, ман ҳами пирока пухтам. Чӣ ба пирока пухтам? Анами духовкара харидам. Духовкам хушрӯ маҳқул шуд. Чи ёш ай духовкаш, ё ай пилтоҳош. Ина духовкаш. Рости гап, ман торт заказ гирифтагӣ будам. Торти бисквит. Духовкам чи кор накарда. Ба ман анаи духовка. И духовка хушрӯвай болош хушрӯ кор мекуна пилтоҳош. Духовкаш да нон, самбуса, хеле чизо пухта мешавад, а торт пухта намешавад. И мисол бисквит пухта намешавад. Ба ман да и медови пухтам. Торт заказ доштам, бисквит неки гуфтам ки хай духовкам бисквит намепаза, агар майли бигӯ медови мепазам. Ба майли гуфтам, ба ман да и медови пухтам. Анаи духовкара бигем барои ҳами пухтупазом харидам. Чи дина овардам. Ичи истифода бурдагӣ аюла дуромадам кофтам, ҳами маҳқулам шуд. Ана иҷаш иха набуд. И духовка хиёл мекунӣ ки навай. Магазин нав харидагиши. Мо чи мошинмон да овардем. Да дуруни мошинмон вақти дуромаданда биромаданда камтар қин шуд. Анами краскаош рафтак. Хай иҷаш ба хайр ами сами главни мада хушрӯ паза. Хай намедонам соҳибаш чӣ қадр таъриф кард. Гуфт ман худам ҳамида фақат пухтупаз мекунам. Вай кухниша нав кардай, мебелои нав харидай, баъд ира ноилоҷ фурӯхтай. Хай иншолло ки чи торт заказ дорам. Инҷа тухмома гирифтам монда. Хай аввал пирог пухтам ки хай созай ба хайрай мешава. Озу бо бисквит барои торт мепазам. Бо мебинем ки бисквитам барои торт чӣ хел меояд. дӯстони азиз, марҳамат, кадоме ки мехоҳад домашний торт заказ кунед, ман шумода мепазам. ина дӯстони азиз, торти ман тайёр шуд. ҳам хеле украшение кардам. Умедворам ки маҳқул мешавад ба соҳибша. болошда чи золотистый кандурин чошидагиём. И шарикура худам рост кардам, ай сохтам. И кандурини зарда, золотистый, иш серебристый. Анам хеле дӯстони азиз, торти ман тайёр шуд.
ози мебарем торта дастсоҳибаш метиҳем. дӯстони азиз, агар шумода маъқул шуда боша, метавонед ки шумо ҳам заказ кунед. ина дӯстони азиз, дар коробка дохтумаш. вақти бурдан хушрӯ аккурат намегирӣ, мебариш. айни дасташ меқапӣ, мебарӣ. дӯстони азиз, и чие? капусалати кимчи. номи салат кимчи. агар хато накунам, ира якта дугона ман бигем хато намекунам. дугонам ай хидди шаҳри ба фикрам ки Самара. ай Самара. хато накунам, ай Самара рӯй кардааст. ҳамқатеза заҳр. хай касоне ки медонад и чия? пекинский капуста мегирам кунам, хай салат мекунам. пекинский капуста гирифтаги анам хеле тезаки шӯраки бамаза караги банамта мегирӣ. хайр қайчи қати майда мекунӣ. мехӯрӣ бамта қарс мекуна. бамаза ош мекунӣ, мехӯрӣ. анам хеле дӯстони азиз, ол бояд чизи дигаам рӯй кардагия. урам шумода нишон метиҳам. хай ҳазор раҳмати худо Маликахон дастҳо дарда набина. ина чизот соғ саломат омад расид. ризқи мо будай, дар насиби мо будай, ина мо хурдестем. ина дӯстони азиз, бо анаи дута пастелни билё рӯй кардае Маликахон. на 100% пахта. и без. ин хеле рисунка дора. дӯстони азиз, ози тоҷико якта ширкат ҳои кардагиян. номи ширкатшон Тозон. номиш Тозонай. мисол дар амон ширкати тоҷикӣ хита номнавис мекунӣ. ширкати Тозон хита номнавис мекунӣ. вақте ки хита номнавис кардӣ, 500 сомон мети хита номнавис мекунӣ. баъди 500 сомон хита номнавис кардан, дута одам миёрӣ. якта дар тарафи чапат, якта дар тарафи ростат. дута одам миёрӣ. баъд вақте ки дута одам овардӣ, ҳамо компанияда номнавис кардӣ, компания шумода якта набори корча ба бо ай ҳамо 500 сомон 300 сомонша гардонда компания шумода метия. ҳамохе ӯ ду одами овардаги шумо бо ду одам миёра. ҳамохе мисол бо ӯ ду одам ки овард, бо 300 сомони ӯ одамта компания мегардона метия. ба ай тарафи амо мисол спонсорои шумо, ай тарафи мисол калонои шумо, анам хали падаркуҳо мешава. ана мо падаркуҳоро успед кардем. мода ман худман номнавис кардум, хоҳарман номнавис кардум. ана и пастелни билёра хоҳарам дароӣ кардан, иша боша ма дароӣ кардан. ба бо чи набори корча мада хоҳарамда бо хеле чойникои шишагин ҳастку, бо ай уво яктаи ай уво чойник чӣ кардан.
чойникора дар Тоҷикистон метия. Ира мада почта қати роӣ кардам. Чойнико боша ай Тоҷикистон хоҳари майдаким рафтак ай офисшон гирифтак. Анам хеле дӯстони азиз, агар шумо ҳам кор кардан хоҳед, марҳамат, ҳозир бисёр занако дар ҳамин компанияи тозон кор даромадиянд. Ба уҷа фаромӯш накунам, зина ҳастай. Ҳар як зинашда мисол як чиз мондагия, мисол якум зинашда агар ду одам оварди, компания якта набори корчат метия, 300 сомона гардонда метия. Агар бо 4 одам оварди, компания якта копилкат метия. Мисол 8 одам оварди, якта набор гӯшворои чӣ метия, османский, ҳамихе чӣ курпачо, 4 курпача қати болишташ, баъд телевизор, баъд телевизор, ҳаҷи умра, мошин, баъд хона. 10 зинаш хона ҳай. Ози занои мо бисёрш уже чӣ гирифтак? Телевизор гирифтанд, телефон гирифтанд, ҳаҷи умра рафтанд. Анам хеле дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед ки дар ҳамин ширкати тозон кор кунед. Анам хеле тӯҳфаҳоро сазовор шавед. Агар кор кардан хоҳед, дар номерои ман занг занед. Ҳамаи нозукии кора шуморо мефаҳмонам.